лаҳза дар деҳаи зебоманзари алмосии шаҳри Ҳисор тантанаи Иди Наврӯз аст. Ассотсиатсияи блогерони Тоҷикистон тасмим гирифт, ки бо ташкилии чорабинии мутантан аз Наврӯзи байналмилалӣ истиқбол намояд, ки дар он меҳмонони зиёд, варзишгарону сарояндаҳо, блогерон аз тамоми манотиқи кишвар ширкат дорад. мо низ гурӯҳи эҷодию техникии телевизиони варзиш дар ин ҷашн ширкат мекунем ва барои шумо аз ҷараёни он гузориши муфассал медиҳем. خیلی که به همگان معلوم است محترم پیشوای معظم ملت جشن نوروز رو به جهانی تبدیل داد و همین خاطر ما به خلاصه اومدیم که یک فضای خوب و ایدانه در چنین منظره زیبا صنعتکارا را انا بلوگرا را انا مهمانای عالی قدر را جمع کنیم یک وقتی مردم یک جا خوش بگذرونیم. در این عید نوروز بر کل مردم تاجیکستان از صمیم دل سلامتی بردوام عمری دراز پربرکت خوانم بگذار همه وقت در خانه‌شان فیض و برکت فراوان باشد. جشن نوروز مبارک. سلامت. алафи дар фасли баҳор истифода мебурдагӣ ҳамаи бонувони Тоҷикистон истифода мебаранд, азбаски ин бисёр ба саломатии одам фоида дорад ва ҳамин сабаб бонувони мо бисёр нағз мебинанд инро дар фасли баҳор истифода бурданашро. ин хӯроки парҳезӣ буда ба саломатии ҳама фоидаовар аст. Сегодня очень классное мероприятие. И мне нравится, что последние годы Ассоциация блогеров Таджикистана набирает свою профессиональную силу. Это очень здорово, когда признают влияние блогеров. Очень здорово, когда есть такие разные по тематике, по специфике. И то, что сегодня происходит на таком высоком очень уровне, мне очень приятно. Удачи всем коллегам и профессионального роста. чун варзиш ба Наврӯз пайванди ногусастанӣ дорад, дар ин маросим ҳам мусобиқаҳои варзишӣ аз рӯи намуди гӯштин,
дастхобонӣ, бандкашӣ, шашкаю шоҳмот ташкил карда шуданд, ки дар он блогерон фаъолона ширкат намуданд. блогерон бисёр фаъол ҳастанд. бубинед, шумо фикр накунед ки онҳо танҳо вай мекунанд. дастаи қамариддин камил карате ҳолов бохт мекунад муваққатан. акай дӯстон кӯшиш карда истодан, вале блогерон ғолиб омаданд. ин гӯшае ки мо таъсис додем, ин барои лоиҳаи филми тоҷикон аст ва аслан бигирем ҳамаш қариб ки кори дастӣ аст. худи ҳамин камон масалан 2 рӯз пеш мо омода кардем ва агар бигирем шамшер аз пӯсти чормағз сохта шудааст, ҳатто дандон дорад, чашм. ба чӣ хотир ду тараф, яъне доимо дар самти чӣ буданд, дар муҳофизат, ду тараф яъне намехобиданд. доим чӣ дар ҳифз буд, дар назора буд. ҳар якешин шамшер аз шоҳномаи рустам ва суҳроб гӯем хато намекунем, аз он аст. кори дастӣ аст, қариб 3 моҳ. ин масалан табар, ин рамз гумон мекунам ба шумо шинос аст. болои мақбараи исмоили сомонӣ низ чунин аст. аз ӯ баъзан маълумотҳо мегӯянд ки муҳр буду дигар, умуман нишона аз ҳамон давраҳои сомонӣ ҳастанд. яъне чиз вақте ки мо яроқ месохтем, навор мегирифтем, бисёриҳо мегуфтанд ки ба он монанд аст, ба дигар монанд аст. устод доимо мегуфт, ӯ доктори илмҳо аст, мегуфт ки тамоми мардуми ҷаҳон қариб ки яроқро аз мо форсҳо омӯхтанд, яъне ҳамаашро мо омӯзонидем. бибинед, масалан инҷо навишта шудааст ки одами шуҷоъ як бор мемирад, вале тарсу 1000 бор. имрӯз дар чорабини ассотсиатсияи блогерони тоҷикистон яке аз блогерон ҳамзамон устодони фанни забони англисӣ ки бисёр машҳур аст миёни ҷавонон, дар шабакаи иҷтимоии инстаграм ҳам пайравони зиёд дорад, беҳрӯз ҳафизов қарор доранд ва айни замон таманниёти беҳрӯз ҳафизовро мешунавем бахшида ба наврӯзи байналмилалӣ. ташаккури зиёд барои ташкил кардани чунин чорабинӣ. бовар мекунед мақсади асосии ҳамаи мо муттаҳид кардани ҳама аст. муттаҳид ки шудем, албатта ки ҳамкориёву якдигарфаҳмию дигар чизомон зиёд мешавад. таманниёт ман ки ан вақт тинҷиву амонӣ бошад, ин чиз ан вақт шукр кардан дар кор. умед дорем ки ин чорабинӣ ки ташкил кардем ба дараҷаи олӣ гузарад. дар ҳарҷом як савол. марҳамат. наврӯзатон пирӯз бод, ҳар рӯзатон наврӯз бод ба забони англисӣ чӣ мешавад? So happy Nowruz and let your day to be Nowruz every day. сараввал аз номи худ ва аз номи тамоми оилаи футболи меҳан ҳамаи тоҷикистонёнро бо наврӯз табрик гуфта, аз ҳама муҳим саломатии комилро, хонаи ободро ва тинҷию омониро орзумандам. наврӯз муборак. ин аввалин бор аст ки дар ҷашни наврӯз ширкат дорам. бароям фазо ва самимияти сокинон хеле писанд аст. ҳама ҷо рангоранг бо ороишоти зебо. ташаккур барои даъвати ман ва футболбозонро ба ин маросим. наврӯзгоҳ фазои идона дошт. ҳамагон дар тан либосҳои миллӣ, чакану атлас ворidi базмгоҳ мешуданд. ҳама ҷо анҷумани наврӯз. ороиши зебандаи гулу гулдастаҳо, садои карнаю сурнай, хандаи тифлакон ба шукӯҳи наврӯз ҳусни иловагӣ зам мекард. сараввал шукргузор аз онам ки дар чунин ватани ободу озод зиндагонӣ мекунам ва таманниёти ман ҳамин аст баҳри мардуми тоҷикистонӣ ва баҳри тамоми ҳамдёрон ки бигзор ҳамеша хушбахт бошанд, сарбаланд бошанд. имрӯз чиқаре ки мо мебинем бисёр як атмосфераи хубу дилнишин наврӯзи оламафрӯзро қайд гирифтаестем. барои ман бисёр як хушҳолӣ аст ки имрӯз ман бародарое ки дар санъат хатман ҳамроҳи ман кор мекунанд, ҳамроҳи онҳо мо вохӯрдем, салом алейк кардем. баъди чанд қадимо дигамон ба ҳамаи тамошобинон, ба ҳамаи шаҳрвандони ватани азиз
пеш аз ҳама хушбахтӣ хонаводӣ хоҳонам ва бигзор ҳамин Наврӯз ба ҳамагон рӯзи нави бахшаду солимию тансиятию ободии нави бахшад. Тоҷикистон ба пеш. Саломат бошед. Фарух Ҳасанов дар арафаи Наврӯзи байналмилалӣ ягон армуғони идона дошт баҳри мухлисонаш. Бале, касоне ки обуначи чӣ мегӯянд социални сети Дар сайфаҳои иҷтимоӣ. касое ки обуначи сайфаҳои иҷтимоии ман ҳастанд ҳатман бохабар ҳастанд ва Фарух Ҳасанов барои шумо ҳама вақт кор мекунад, барои шумо кӯшиш мекунад ки ҳама вақт дили шумо пур аз мусиқию пур аз хубию нармӣ бошад. Саломат Ду бошед. мисра шеър суруд имкон бошад баҳри мухлисони телевизиони варзиш. با جان و دل امروز تو یاری من بمان فردا کنار من بمان شبها خیال من بمان شبهای سر تو یاری من بمان. оши палов яке аз хӯрокҳои қадима ва миллии тоҷикона аст ки дар иди наврӯз ва дар дигар ҷашнҳои миллӣ онро омода мекунанд ва имрӯз низ мо тасмим гирифтем ки як оши палови тоҷикӣ бо ҳама усулу анъанаҳои миллии худамон омода созем. оши ба гӯшти гӯспанда чӣ хеле бисмиллоҳирраҳмонирраҳим. Опа. بهاری عالم افروز گل برآمد از زمین دید که شرایط وزنی گشته در آمد به زمین بهار دوستان عزیز همه شما رو با نوروز خجسته‌پای تبریک و تهنیت میگویم با همه تماشابینان تلویزیونی ورزش خواهان هستم که مثل نوروز همه وقت شکوفان باشه. дар канори ман Шамсиддин яке аз блогер ошпазони маҳбуб ва машҳури тоҷик мебошад ки дар саҳифаи Instagram обуначини хеле зиёд дорад ва пайваста омода кардани хӯрокҳои миллиро махсусан миллиро нишон медиҳад. Имрӯз бошад мо аз Шамсиддин мепурсем ки дастархони идонаи наврӯзӣ бояд аз чӣ иборат бошад ба фикри шумо? дастархони идонаи наврӯзии тоҷикӣ аз чагалдак ҳатман чагалдак, орзу, суманак, оши тоҷикӣ ҳатман ва бисёр хӯрокҳо ва ҳафшин ҳатман дар дастархони тоҷикии наврӯзӣ бояд бошад. ҳамин идеяи пешбурдани саҳифаи иҷтимоӣ махсусан дар мавзӯи ошпазӣ аз куҷо пайдо шуд? ман мехостам ошпазии худро ва тоҷикистони азизро машҳур кунам. Барои ҳамин дар саҳифаи иҷтимоии Instagram бисёр хӯрокҳои тоҷикӣ ва асосан гӯям кухняи тоҷикии худро, ошхонаи тоҷикии худро ба пеш бурда истодаам.
ҳамин гуна офтоб ҳам паси кӯҳҳо ғоиб шуд. саҳна ҳам омода гашту ҳамагон мунтазири барномаи консертӣ шуданд. нахуст роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри ҳисор ба сухани ифтитоҳӣ пардохта ҳамагонро ба наврӯзи байналмилалӣ шодбош гуфтанд. бигзор фазои тоҷикистони азизи мо орому осуда ва дӯстии халқҳо ҷовидону поянда бошад. баъдан барои ҳавасмандгардонӣ ғолибони мусобиқаҳои варзишӣ миёни блогерон аз ҷониби кумитаи тадорукот бо тӯҳфаҳо қадрдонӣ карда шуданд ва чорабинӣ бо пешниҳоди барномаи рангини консертӣ хотима ёфт. бигзор ҳамеша мо тоҷикон фарҳангу ҳунари худро на танҳо дар дохили кишвар балки берун аз кишвар муаррифӣ созем. бигзор ҳамин наврӯзи хуҷастапай чӣ тавре ки ба ҳамагон маълум аст вақте ки наврӯз вақташ меояд ҳама хурсанд, ҳама духтарон либосҳои миллӣ ба бар карда мо хурсандӣ мекунем ва намоишҳои миллию хӯрокҳои миллии худро боз зиёдтар эҳё мекунем, таҳия мегардонем. ба ҳамин хотир ман таманно дорам ки ҳамеша дар тоҷикистон наврӯз бошад, дар ҳар хонадон хурсандӣ бошад.